агар ки ҳамсояи мо дӯсти мо ин гуна мақолаҳоро пешниҳод кунад, мефаҳмед, CNN аз номи худаш навистагӣ нест. CNN қайд кардагӣ аст ки пешниҳод кардагӣ аст. ҳамсояи мо ин гуна мақолаҳоя пешниҳод кунад, мо чӣ бояд хаб кудам шинем бардорум? шарм намедорем ҳамин касе ки мегӯяд ки мо мусалмон ҳастем, бародар ҳастем, мо бояд хаб кунем. Мо ки тоҷико оиди тарихи худ ҳарф мезанем, мо ки тоҷико оиди фарҳанги худ ҳарф мезанем, шумо як ҷотон месӯзанд. Ман намедонам чаро шумо як ҷотон месӯзанд. шумо бояд ки наоборот, бародар, урфу одати худро бояд ҳифз кунед. мефаҳмед бародаро? Масалан чеченцоя бибинед, як урфу одатонро поймол кунед, чанд қадр асабонӣ мешаванд. мефаҳмед? ҳамин бародарони ҳамсояи мо як бор гӯяд ки Тимури Ланг тоҷик буд ё ки форс буд, бибинед чӣ гуна ҷавоб метиҳанд. як бор бигӯяд ки Улуғбек тоҷик буд, гӯяд, бибинед чӣ ҷавоб метиҳанд тунанд. бародаро, шумо ягон мардитон ҳаста, ягон одамитон мусалмонитон ҳаста. мусалмонӣ ҳифзи ватани худ, на танҳо ҷангидан. оё ҳифзи забони худ аст, ҳифзи миллати худ аст, мефаҳмед, ҳифзи таърихи худ аст. ин ҳамин аст мусалмонӣ, бародаро. ман намедонам ин мусалмонаи имрӯза чӣ гуна ҳастанд, оиди мусалмонӣ ҳарф мезананд. мо мусалмон гуфтем ки ҳамин мисли шумоҳон. имрӯз 93% тоҷикистон кӯҳзор аст ки на ягон чи шинонданам намешавад. вақте ки дар он ҷо кӯҳзор аст, зиндагӣ қин аст. ягон давлати дунё ки кӯҳзор дошта боша, обод мисли Париж, мисли Қатар буриншидагӣ нест. дар тоҷикистон нафт дигар чиз нест ки мо ранги Қатар бурем бои ба давлат бошем. ана ҳамсоямо бошад дар заминҳое ки тоҷикнишин буд ҳаст, лекин аз они мо буд. онҷода газ ҳаст, тилло ҳаст, заминҳои ҳамвор ҳаст. мефаҳмед? як бор харита якшоед бибинед чӣ гуна маҳсулоту дар онҷо мебуранд. бародаро, бо мегӯ мо бар зидди ягон давлат ҳам нестем, бар зидди ягон одам нестем. мо ба дӯстӣ даъват мекунем. лекин ин гуна намешавад ки дӯсти мо ин гуна корҳоро пеш мебарад. фаҳмидед? инҷо як олимони американсо ҳастанд ки оиди Ибни Сино, оиди Алхорезмӣ ҳарф мезананд. биё як гӯш бидиҳем. There's another Persian, his name is Ibn Sina. Ibn Sina says to us that I read Aristotle. Persian, a Muslim Persian in the Arab Empire, decides to start focusing heavily on Hindu mathematics. این مرد آمریکایی اویدی ابن سینا اویدی الخوارزمی حرف میزنه میگه که پرشین میگه فهمیدید فارس میگه یکی همسایه مو بارزیدش میبرن میگن که نه فارس نبود یک تا عالمش برآمده نمیتونه هم صحبت بشه بحث برن همین علمای همیو کو یک تاش یک سوال توجیه در جواب دادن نمیتونه جان و قربان تو ای میهنی خونین کفنم بودی بیت الشرفم دشته بیت الحزنم دشمنت چهار طرف اجنبی و خانگیاند تنی تنها و چی نیرو صفی اعدا شکنم دوست دشمن نصف و دشمن تو دوست نماست راست گویم بپرانند زی چشم و دهنم گوش کنید تاجیکم در وطن خویش چرا متهم است یا خطا رفته به تاجیک تولد